салом дӯстон, футболи клубӣ камакак таътил мекунад. бовар кунед, пеш аз танаффус чунон шиддатнокӣ зиёд буд ки ҳамаамон ба истироҳат ниёз доштем. дар ин лаҳзаҳо хабари трансферӣ зиёд мешавад, ҷароҳати бозингарон ҳам зиёд мешаванд, лекин мо бисёр умедвор ҳастем ки дар 2 ҳафтаи рӯзҳои фифа аз осеби ягон бозингар хабари бад намерасонем. бигзор навигариҳои трансферӣ зиёд шаванд. дар видеои имрӯза чанд гузариши эҳтимолӣ мавриди баррасӣ қарор мегирад. лайки қиматбоҳи худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дӯстон, имшаб тоҷикистон дар чаҳорчӯби сабқати интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 дар Элбаҷа бо мунтахаби Арабистони Саудӣ бозӣ мекунад. тоҷикистон дар ҷадвали гурӯҳаш дар ҷои дуюм аст. даста тавонист дар 2 давраи ибтидоӣ 4 имтиёз ба даст орад ва фарқият аз Саудӣ ҳамагӣ 2 имтиёз аст. пас аз мусовӣ дар бозӣ бо Урдун 1-1 ба тими меҳмон тавонист дар бозии рӯбарӯ бар Покистон бо ҳисоби 6-1 пирӯз шавад. дар ҷоми Осиё тоҷикон ба даври чорякниҳоӣ роҳ ёфта аз тими финалисти ояндаи Урдун бо ҳисоби 0-1 шикаст хӯрданд. омор ва рақамҳо дар ин бозӣ аз он мегӯянд ки мизбонҳо фаворити бозӣ мебошанд. Саудиё дар 9 бозӣ пайҳам шикаст нахӯрдаанд. тоҷикистон дар 5 бозӣ 1 маротиба пирӯз шудааст. бозии охирини сарсари рақибон бо ҳисоби 3-0 ба фоидаи Арабистони Саудӣ анҷом ёфт. прогнози ман дар ин бозӣ ҳардуи дастҳо гол мезананд бо коэффициенти 2,16 дар 1х. барои бознам шавқовартар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1х бо он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунад. дар менюи асосии барнома ба аксия даромада дар ставка без риска ба ғалаба ва ё мусовии дилхоҳ даста то $50, яъне то 500 сомонӣ натарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисоbatон бармегардад. барои ин ба лични кабинет ворид шуда участие в аксияҳро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. бавария тобистон омодааст аз нимҳимоятгараш Йозуа Кимих ҷудо шавад. Кимих ҳам зид нест ки ба тими дигар гузарад. дар ин бора хабаркаши чақонтари олмониҳо Скай Флориан Плеттенберг хабар медиҳад. чӣ тавре гуфта мешавад, Кимихи 29-солам аз бавария рафтанест. вариантҳои гузариш ба самти дигар танҳо дастҳои ба мисли Манчестер Сити, Ливерпул, Реал Мадрид ва Барселона хоҳад буд, чунки Йозуа Кимих агар баварияро тарк карданӣ бошад, танҳо ба хотири ба яке аз ин дастҳои топи олам. вале дар баробари чунин интихоби васеъ ва хоҳиши зур боз ӯ намехоҳад ба МЮ, Челси ва ПСЖ равад. дар мавриди рафтан ба ин дастҳо ӯ то ҳол омода нест. мумкин аз миёни тимҳои хостагӣ бозиаш барои Барселона туғритар гирад. барои дастаи феълии Хави айнан бозингари зарур аст ки мавқеи такягоиро бояд пурқувват кунад, вале бо вуҷуди доштани мушкилоти молиявӣ дастаи каталонӣ албатта аз осмон ситора талаб карда наметавонад. аз ҷониби дигар вақт ҳам дар ҷояш меравад, дар ҳоле ки Кими худ 29 сола аст. дар Реалу Сити бошад мушкил аст гуфтан ки ӯ ба зудӣ ба бозингари асосӣ табдил меёбад. агар барвақтарак меравд, кор ранги дигар мегирифт, вале чунин шароиту ҳолатҳо мумкин барои Ливерпул вақти мураббиёни нав зарур дониста шавад. беҳтар ба хаёлам барояш мондан дар Бавария ва лаззат бурдан аз бозиҳо дар Бундеслига мебошад. чемпион ҳам агар нашавад, ӯ бекор намемонад. голҳои Кейнро ҳар бозӣ ҳисоб кардан мегирад. будан дар мунтахаби олмон ҳам вақти дар бозӣ кардан дар Бавария кафолати 100% аст. арсенал бошад бо гирифтани рохати даври чорякфинали Лигаи Чемпионҳо ки баъди танаффуси 14-сола аст, ахиран дар бозор шер мешавад. ин навбат каси дигарро не, балки ба бозингари Реал Браин Диас чашм духтанд. гуфта мешавад ки канонирҳо ҳатто бар ивази 60 миллион евро ҳам метавонанд ба Диас пироҳани худро пӯшонанд. ин мавсим Диас 32 маротиба ба майдон омад, 8 голу 4 ассист дорад. боз хабаре баромад ки аз ин пас ин ҷавони болаёқат баромад дар мунтахаби футболи Марокашро оғоз мекунад. овардан ба ватани бобоӣ албатта ки барояш дер нашудааст. агар гузариш ба Арсенал тобистон амалӣ шавад, дар ҳаёти Диас соли 2024 ду тағйироти бузурги нав мешаванд: мунтахаби Марокаш ва Арсенали тӯбкаш. Браҳим Арслан бозингари хуб аст, ҳарчанд бисёриҳо дар оғоз сабаби рафтанаш аз ҳайати асосии Миланро ба курсии эҳтиётии Реал нафаҳмиданд, вале ӯ худаш хуб медонист ки чӣ кор мекунад. дар кардани маънии гузариш аз Милан ба Мадрид он буд ки ӯ ба зудӣ тавонист мавқеашро дар сафи асосии Реал пайдо кунад ва бозингари калидӣ шавад. баъди бозгашт Браҳим беҳтарин мавсимро паси сар карда, омили асосӣ ба фаромӯшӣ рафтани Асенсио шудааст. ҳатто гумон меравад ки дар бозии зидди Сити ӯ дақиқаҳои худро пайдо кардан метавонад ва буданаш зидди чунин ҳарифони номдор саривақтиву даркорист.
Лаутаро Мартинес ҳарчанд дар бозии ҷавобии Лигаи Чемпионҳо зидди Атлетико Мадрид иштибоҳ кард, вале ин барои зиёд шудани овозҳо сари омаданаш ба Мадрид сабаб гардид. Бозии Лаутаро дар Ванда Метрополитано ба дараҷаи Диего Симеонеро ба ваҷд овардааст, ки ӯ худ нияти даъвати Мартинесро дорад. Гап агар сари овозҳои ин гузариш равад, Лаутаро аз рӯи тахминҳои трансфермаркет 110 миллион евро арзиш дорад. Намедонам чунин арзиш ба фоидаи ҷайби мадридиён бошад ё не, вале чӣ тавре мегӯянд дуд беоташ намешавад. Ба як гуфте Лаутаро арзандаи чунин маблағи бузург мебошад, вале ӯро зарур аст дар бозиҳои бузург худро нишон диҳад. Хуб, дур намеравем. Дар ҳамон бозии ҷавобӣ зидди Атлетико бояд Лаутаро ҳатман гол мезад ва дар бозиҳои дигар ҳам ранги Лукаку хоб наравад. Даромади гап вобаста ба мушкилии молиявии Интер тобистон чанд бозингари калидӣ аз даст медиҳад, вале ба ҳар ҳол ин мавсим мо дастаеро дидем, ки Наполи порсалоро ба ёд меорад. Иштирок дар чемпионати ҷаҳонии бошгоҳӣ метавонад фонди маоши бозингаронро бештар кунад ва ҳоли дастаро беҳ намояд. Вале бо вуҷуди ин, боз доштани яке аз ҳамловарони беҳтарини топ 5 лигаи аврупоӣ барои Миланио мушкил хоҳад буд. Як бозингари дигари бозоргир аз Амрикои Лотинӣ Луис Диас мебошад, ки ин маврид нисбаташ Лапорта чашм духтааст. Барса мехоҳад, ки футболбози 27-солаи Ливерпулро ба даст орад, вале барояшон аллакай гуфтанд, ки ӯ фурӯхта намешавад. Зеро агар дар Ливерпул ӯро фурӯшанд, дигар юварони клубро зарур меояд ба майдон бароянд. Агар ба хабарҳо атрофи ин мавзӯъ такя кунем, рӯзномаи колумбиягӣ Эл Хералдо менависад, бозии Диас ин мавсим диққати Барселонаро сӯи хеш ҷалб кардааст. Албатта, ки дастаи хави нигоҳи нағз дорад. Дар худи бозии Сиди Сити Диас тавонист бо гузаштан аз ҳарифон кулли майдонро убур кунад. Аллакай ҳафтаи қаблӣ намояндаи ин бозингар Карлос Ван Стрален бо президенти дастаи каталонӣ Жоан Лапорта вохӯрд ва оиди ин масъала гуфтугӯ кард. Дар мавриди арзиши бозингар ба Лапорта хабар доданд, ки аз барои Диас 120-140 миллион евро мепурсанд. баъди дидани ин рақамҳо мӯи дар сари Лапорта сих шуда, ӯ ба агенташ гуфтааст, ки метавонем дар ин бора дигар гап назанем. Дар сурати омадани чунин пешниҳод Ливерпул ҳам ба гап розӣ мешавад. Вингери чапи онҳо бошад, ин мавсим 11 голу 3 партофти голӣ дар 38 бозии ин мавсим дорад. Албатта, ки бо вуҷуди бозии зебо ва чунин омурҳо Ливерпул ҳеҷ вақт ӯро бо арзиши 80-90 миллион евро намефурӯшад, ҳарчанд ки дар фикру хаёли Лапорта ҳарчи омадан мегирад, чунки худи Ливерпул барои ин бозингар ҳамин қадар маблағ сарф кардааст. Лекин Лапорта дар он вазъияте ки қарор дорад, фикр мекунад, ки ҳама бозингарон аз 5 миллион сар мешаванд. Бо он 5 миллиону 6 миллиони Лапорта аз бозор касеро дар ин давр ёфта намешавад. Бар ивази гарданбандии клуб ду билет ба бозии зидди Алмерия ва Сержи Роберто нашавад, ки дар бораи харидории Диас гуфтугӯ кунем. Вақти харидории беш аз 100 миллионаи Каутино ва Дембеле бошад, Ким Кай рафтааст. Дар бораи он даврони пулдорӣ дигар набояд фикру андешаҳо кард. ба ҳамин тамом бовар дорам, ки ҷодкори ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.